Барои ҳамон ҳамин чорта чиза Парвардигор аз рӯзи азал ба ману шумо додагӣ аст. Барое ки аз рӯзи азал додагӣ бошад, анакун ин чиз аз рӯи китоби илмҳои динию дунёе, ки ман омӯхта дидам ҳамчун равоншинос, дигар паҳлӯи ина ки ман омӯхтам, ман фаҳмидам, ки дар илми равоншиносӣ ба мо мегӯяд, ки дар ҳар як одам 206, 204 ҳунар аст. Ҳамин инсоният ба 204 ҳунар аст. Ҳамин ҳунарро якташини шумо аст. Якте ҳамина Худованд шумо ба беҳтар додагӣ, зиёдтар додагӣ. Ҳамин ҳунар шумо ба ҳаст аз рӯзи азал, аз рӯзе ки шумо Худованд офарид. Ҳозир шумо дунё ба набаромад, таваллуд нашудед ҳозир, не ки дар ҳамон батни модар уже ҳамин ҳунара шумо Худованд додагӣ, барое ки ҳамон ризқа ба сабаби ҳамин ҳунар меёбед. Анакун ана инсон бояд ки ҳамин ҳунараша тараққӣ дода, ҳунараша пеш ба бурда, зиндагиша созад. Сабабе ки баъзе одамо бисёр илм дорад, бисёр, гӯям, чӣ гум, ҳунарманд асту, не ки муваффақ нест дар зиндагӣ, сабаби асосиш ҳамин аст, ки ҳунари Худованд додагия мардум истифода намекунад. Вақте ки шумо доимо мебинед, ки як кас муваффақ аст, мошинфурӯшӣ карда муваффақ шудааст, ё ки як кас хонасозӣ карда муваффақ шудааст, ё ки як кас савдогарӣ карда муваффақ шудааст, ё ки як кас, чӣ гум, сетевой маркетинг заниматься карда муваффақ шудааст, ё ки як кас сухофрукты бурда фурӯхта вай шудааст, муваффақ шудааст, ё либосфоре фурӯхта истодааст, як кас обфурӯшӣ кардан аст. То есть вақте ки ману шумо мебинем, ки дигар одамо ҳамин ягон коре ба банд шуда муваффақ шудагӣ ҳастанд, бисёр вақт мо мебинем, ки одамо ҳамона мехоҳанд, ки копировать кунанд. Вақте ки шумо вайва копировать кардан мегиред, ҳунаре шумо ба Худованд додагӣ тамоман дигар кун. Ана ҳамон истеъдоду ҳунаре, ки Худованд шумо додагие, ки шумо бояд ва тараққӣ кунеду ба сабаби ҳамон ҳунар хизмати мардума кунед, хизмати Худоя кунед, ҳамон ҳунар тараққӣ нокарда мемонад. Барои ҳамон бисёр одамон муваффақ шудан наметавонанд. Доно ҳасту, не ки муваффақ нест. Сабаби асосиш ҳамин, ки дигарро копировать карда мегардад. Агар ки шумо хоҳед, ки дар ҳақиқат муваффақ шавед, якум, шумо бояд бовар кунед, ки аз рӯзи азал Худованд ба шумо истеъдоде ба қувват додагӣ аст. Аз рӯзи азал худатона дигарро қати муқоиса накунед. Нагӯед, ки мана ин вай доно будааст, мана ин вай тавоно. Вақте ки шумо худ одамои тавонои муваффақ қати муқоиса мекунед, подсознательно шумо ҳис мекунед, ки худе ки ваё муваффақтар нисбати шумо, шумо бошед оҷизед. Барои мо шумо ягон вақт худатона дигарро қати муқоиса накунед. Шумо якумин коре, ки бояд кунед, худатонро бовар кунед, ки худатона бовар кунонед, ки аз рӯзи азал Парвардигор шумо ба истеъдода додагӣ аст. Анакун ҳамон истеъдода худатон ба ёбед. Коре якуме, ки шумо бояд кунед, аввал ҳамон истеъдода худатон ба ёбед. Чӣ хел шумо ҳава ёфта метавонед? Аз куҷо шумо метавонед фаҳмидан, ки ҳамин истеъдоди ман худодод аст? Шумо аз куҷо метавонед фаҳмидан, ки ҳамин истеъдоди ман ҳамон истеъдоде, ки агар ҳамин истифода кунам, зиндагим беҳтар мешавад? Ман якчанд нишондодаша мегӯям, шумо диққат карда гӯш кунед. Якум, дар дили шумо меҳри ҳавай ҳаст. Дар дили шумо меҳри ҳавай ҳаст. Мана нигоҳ кунед, баъзе одама бинед. Баъзе одам хурсанд аст, вақте ки ҳамин хона ремонт мекунад ё хона мепӯшад, ё чи. Як кас дига хурсанд аст, вақте ки картинка рисовать мекунад. Як кас хурсанд аст, вақте ки шеърхонӣ мекунад. Як кас хурсанд аст, вақте ки ягон чи истеъдод мекунад, як чи, гӯем, либосдӯзӣ мекунад, ё ки ягон маҳсулот мебарорад, ё ки бизнес мекунад. Якумин чизе, ки ҳаст, шумо ҳис мекунед, ки ҳамин вай ҳамон ҳамин истеъдоди худододагӣ ҳаст, ҳамон ба шумо ба меҳр ҳаст, меҳр аст. То есть ҳамона шумо карда карда худатона хушҳол ҳис мекунед нисбати ҳамон кор. Дуюм, ҳамон кор шумо ба осон аст нисбати дигар корҳо. Ҳамон кора шумо осон кардан мегиред. Не ки баъзе одам мебинад, мегӯяд: «Ин қиин, ту чӣ хел ин кора кардӣ?» То есть дар назари дигарҳо қин метобад, шумо ба осон метобад. Баъзе кор ҳаст, ки дигарҳо ба осон аст, шумо ба қин метобад. Барои ҳамон яке аз нишондодое, ки ҳамон истеъдоди шумо Худованд ҳамин соҳа ба додагӣ аст, ин Ҳамон кор шумо ба осон ба даст мебиёрад. Мана, нигоҳ кунед, баъзе одамо аз ҳамин, гӯям, чӣ гӯм, публичное выступление, аз саҳна баромад кардан метарсад. А ман ба Худо ҳамина додагӣ, осон мешавад. Ё ки мана баъзе одам бинед, лётчик будан ба метарсад, ё ки духтур будан ба, хирург будан ба метарсад. А баъзе одам ҳамон ба Худованд истеъдод додагӣ, фикронаш ҳамон ба додагӣ, мекунад. Диққат кардед? Барои ҳамон, агар ки якум меҳр бошад, меҳри шумо дилатон ҳаст, донед. Дуюм, ҳамон чи шумо ба осон аст. Вақте ки шумо вай корро мекунед, осон нисбати дигар корҳо. Ман намегӯям, ки тамоман осон аст. Зиндагӣ ба ҳеҷ чиз осоне осон нест, не ки ҳамон чи шумо ба осонтар аст нисбати дигар корҳо, ҳамон корро кунед, ага результат тезтатар мебиёд, натиҷа тезтатар мебиёд. Сеюм нишонаш, ки чӣ хел ман ёбам, ки это моё дело? Как мне найти, что это моё? Чӣ хел ман кунам, ки ман фаҳмам, ки ҳамин чи кор кори ман аст, ки ҳар кор ба даст назанам? Сеюм, вақте ки шумо ҳамон корро мекунед, шумо худатонро заставить намекунед, то есть вы вам не надо принудить себя, чтобы этого делать. То есть худатон шумо маҷбур намекунед. Барои ҳамон корро кардан ҳам шумо ба осонтар мешавад, ҳам ҳамон корро худатон шумо маҷбур намекунед. Ин сеюм нишонааш, дидед. Чорум, вақте ки шумо ҳамон корро мекунед, сифати кори шумо беҳтар нисбати кори мумкин ки бародаратон ё ки додаратон, ё ки хешатон, ё бародар. Вақт агар ки вай одам мошинфурӯшӣ карда бошад, манам мошинфурӯшӣ кунам, мешавам. То есть дигарро копировать мекунад. Акун мумкин ки вай мошинфурӯшӣ ҳавай Худованд вай ба истеъдоди вай ба додагӣ бача бошад, ини шумо мумкин набошад. Барои ҳамон шумо ба вай он результат е ки шумо мехоҳед, натиҷае ки мехоҳед, намешавад. Барои ҳама қадар бисёр одамо дилшикаста мешаванд, рӯҳафтода мешаванд, бисёр одамо аббаҳраш мебуроянд. Бисёр одамо мегӯянд: «Э, нашуд, э, намешудааст», аббаҳраш мебуроянд. Вақте ки аббаҳраш баромадед, дидед, аббаҳраш мебуроянд, тез аббаҳраш мебуроянд, бо дигар кори дигар мечаспанд. Бо аббаҳри инеш мебуранд, бо як кори дигар меқапанд, бо вой аббаҳраш мебуранд, бо як кори дигар. Вақте ки шумо ҳис мекунед, ки шумо истеъдоди дизайнерӣ доред, не ки шумо грузчикӣ карданед. Вақте ки шумо ҳис мекунед, ки шумо истеъдоди Консерватория хондагиш не, институт санъат хондагиш не. Ҳамин бача ҳозир тамоми ҳамин интернету Россия ҷоба, баъзе телепрограммаҳо, ба хотирам ки як Малахов даъват карда будаш, чандта телепрограмма мебинам, бо кадом як кино ба ҳам иштирок кард. Нигоҳ кунед, Худованд ки ҳамон истеъдоде ки додае буд, то ҳамон ва то рӯзе ки ҳамон мардикорӣ мекарду стройка ба кор мекард, ҳаёташ дига нашуд. Не ки ҳамон муддате ки ҳамон меҳр дошт, ҳавай ба ҳавай ба ҳавас дошту ҳамон шерхония ки кард, ҳавай машҳураш кард. Бо такрор мекунам: ҳамин бача консерватория хондагиш нест, ҳамин бача институт санъат хондагиш нест. Не ки аз сабабе ки ҳамон чи ба Худованд истеъдод додагӣ будам, бача ба якдам ба номаш буромаду тамоми мардум тамошо мекунад, тамоми мардум тамошо мекунаду вай мардума хурсанд карда гаштай. Ҳунаре ки Худованд додагӣ.